ҳамин кашол шава гуфтам. шуморе аз сокинони кӯчаи меҳнат дар ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе аз он шиква доранд, ки солҳост зери хавфи сар задани ҳодисаи нохуше аз хатҳои барқ зиндагӣ доранд. онҳо мегӯянд симчӯби хатҳои барқ дар ҳолати садамавӣ қарор дорад. Бар изофа хатҳои барқ ба болои манзилашон кашида шудааст, ки эҳтимоли ин хатарро бештар мекунад. кӯдакҳо ҳар рӯз ҳамҷа кашола мешаванд, ина бинед чӣ хела. мо ҳукм то кай интизор шунем, ки ино сталбара алиш кунам. баъди ҳафтида қариб 70 хуҷагӣ ҳамин истифода мебаранд ҳамин сталбара. бисёр хатарнок аст. сокинони ин маҳалла бо як нома ба шабакаҳои барқи ноҳияи исмоили сомонӣ муроҷиат карданд. як симчӯб оварда насб карданд. пас аз 3 рӯз дубора канда бурданд. пас аз муроҷиатҳои ба такрор моҳи марти соли ҷорӣ боз як симчӯби бетонӣ насб карданд, аммо то ҳол хатҳои барқро пайваст накарданд ва мушкилашон ҳамоно боқӣ мондааст. ҳамин кабеле ки ба дохили кришаи мо рафтагия дар ҳаминҷа 3 сол пеш буд, ки муваққатан иҷозат доданд то ҳамин кришаро ҳамин кабел аз криша бигзаронам, лекин баъдан гуфтанд ки шумо биёед бигирен симтонаи кришаи мо, ба хотире ки сӯхторам омада буд. моро мақсад чӣ дод? предупреждат дод ки шумо мақсад мумкин нест ки кабел дар дохили хона бошад. мақсад ба ҳамин хотир мо огоҳӣ гирифтем. аз ин мо даъват кардем чанд бор ин ака ҳастанд ки ариза нависонданд то ки мақсад и симора ҷобаҷо кунанд, то солбо буброрам ҷобаҷо кунанд, лекин ҳамин чиз ҷобаҷо нашид. то ҳол ҳамин кабел ба дохили кришаи мо рафтагия. шабакаҳои барқи ноҳияи исмоили сомонӣ аз ин мушкили сокинони кӯчаи меҳнат огаҳӣ доранд. алихон шарифов, сармуҳандиси идораи шабакаҳои барқи ноҳияи исмоили сомонӣ, дар суҳбат ба озодӣ гуфт, бо сабаби карантин то ҳол фурсат надоштаанд хатҳои барқро ба симчӯби нави бетонӣ насб кунанд. ӯ мегӯяд дар рӯзҳои наздик ба тартиб овардан ва аз болои манзили сокинон бардоштани хатҳои барқ дар нақша аст. мавридҳои манзили зист сохтани сокинон зери хатҳои барқ аз ҷумла хатҳои баландшиддат дар гузашта низ зиёд ба мушоҳида мерасид. зеро маъмулан дар маҳаллаҳои зист дар ҳавлиҳо хатҳои барқ аз тариқи симчӯбҳо кашида шудааст, ки дар рӯзҳои сербориш ва шамолҳои сахт ба садамаҳои барқӣ мувоҷеҳ мешавад.